бино ба хабарҳои дарёфт гардида, додситонии кулли Тоҷикистон парвандаҳои 13 тан аз раҳбарони ҳизбӣ дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломиро барои муҳокима ба додгоҳи олӣ фиристодааст. Ба гуфтаи манобеи радиои Озодӣ, комиссиони махсуси тафтишотии додситонии кул тафтиши парвандаҳои 13 нафар аз аъзои раёсати ҳизбӣ дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломиро, ки рӯи онҳо мӯри махфӣ зада шудааст, анҷом дода ва барои муҳокима ба додгоҳи олӣ ирсол кардааст. Як манбаъ аз додгоҳи олӣ рӯзи 18 декабр ба радиои Озодӣ гуфтааст, парвандаҳои онҳо махфианд ва аз ин рӯз то рӯзи судури ҳукмашон шарҳи бештар дода намешавад. Аммо наздикони аъзои боздоштшудаи раёсати ҳизби наҳзати Исломии Тоҷикистон мегӯянд, парвандаҳои онҳо аллакай дар дасти додгоҳи олӣ қарор дорад ва шояд аллакай то соли нави мелодӣ ҳукми онҳо содир шавад. 13 узви раёсати ҳизби наҳзати Исломии Тоҷикистон, муовинони раиси ҳизб Саидумар Ҳусайнӣ ва Муҳаммадалӣ Ҳаид, ҳамчунин Абдуқаҳҳори Давлат, Раҳматуллои Раҷаб, Зубайдуллои Розиқ, Муҳаммадалии Файзмуҳаммад, Ҳикматулло Сайфуллозода, Қиёмиддин Авазов, Зейрафо Раҳмонӣ, Маҳмадшариф Набиев, Абдусамад Ғайратов, Саттор Каримов ва Воҳидхон Қосидинов рӯзҳои 16-17 сентябри соли равон билафосила баъди анҷоми амалиёти зидди гурӯҳи мусаллаҳи генерал Абдуҳалим Назарзода дастгир шуданд. Аммо то ба ҳол ин иттиҳомотро ягон нафар аз аъзои ин ҳизб тасдиқ ва ё ба гардан нагирифтааст.